дар вилояти Соғ шумораи ноболиғон ки ба бемории сафедхунӣ гирифтор шуданд бештар мешавад. таҳлилҳои мутахассисони шӯъбаи бемориҳои хун дар беморхонаи клиникавии бачагонаи вилоят нишон медиҳад ки танҳо давоми соли 2021 аз ин беморӣ 4 нафар наврасон фавтиданд. онҳо аз шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Истаравшан, Зафаробод ва Бобоҷон Ғафуров мебошанд. ин ташвишовар мебошад нисбати солҳои гузашта зиёд шуда истодаам. акун албатта озмоишгоҳи лабораторӣ буромадагӣ ташхисгоҳҳо буромадагӣ он ки мо барои аниқ кардан баъзе намуди анализҳоро мегирем мо ташхис мекунем ташхисҳое ки мо мегузаронем бун лаборатории мо дида мебарам бо анализ аз мағзи устухон мегирем ки барои ташхиси пурра тасдиқ кардани мо локин ваяш ҳаст ки солҳои охир зиёд шуд. табби асосии ин беморӣ таъсири вирусӣ ба мағзи устухони бемор. баъд дуюмаш таъсири ҳамо вирусӣ мегӯем ангина мешавад, грипп мешавад, бо бемориҳои вирусие ки ҳаст ковид гузаронданд. ҳамин ҳолатҳо ташхиси мо зиёд карданд. мо гуфта метавонем ки яке аз сабабҳои асосӣ масалан нисбатан зиёд шудани ин беморӣ ва сироят ёфтан ба бемории ковид аст. албатта гуфта метавонем. акун як клинике ки сафедхунӣ ҳаст таъсири вируси инҳо бисёр сахт зарар мерасонад. пас аз ҷавоб доданам дарди гулӣ шаванд, мисол бодамакҳо шаванд ё зуком шаванд, касали мо хуруҷ мекунанд. ҳолатҳош вазбин карда боз хуруҷи беморӣ мешавад. духтурони беморхонаи клиникавии бачагонаи вилояти Соғ барои саривақт табобат намудани беморон чораҳои ҷиддӣ меандешанд ва ҳатто кӯдакон ва наврасон ки аз оилаҳои камбизоат мебошанд бо дастгирии раёсати тандурустии вилояти Соғ ройгон доруҳои заруриро барои беҳтар шудани вазъи саломатӣ истифода мекунанд. вале ҳамоно нишондиҳандаҳо нигаронкунанда боқӣ мемонад, зеро соли 2020 65 нафар кӯдакони то 18 сола ҳамчун бемори сафедхун ба қайд гирифта шуданд ки ин нишон дод дар соли 2021 78 нафарро ташкил медиҳад. акнун аз рӯи нозологии мо ки дар давоми 3 моҳи охир бо бемории сафедхунӣ, бемории остеолейкоз мекунем сафедхунӣ дар шӯъбаи мо 24 нафар тобат гирифта рафтанд, беҳтар шуда. аз инҳо баъзе ҳолатҳо мешавад ки такроран бистарӣ карда мешавад, ба ногоҳ ҳолате ки хона бимеранд, дарди гулӯй мешаванд ё бемории зуком мешаванд ё илтиҳоби шуш пайдо мешавад. аз ҳамин ҳолатҳо беморие ки вирусӣ дошта ба бемории мо зарари калон мерасонад ва хуруҷи бемориҳои сафедхуниро дар ҳолат мебарад бо ҳолатҳои вазнӣ, хунравӣ ё кам шудани тромбоситҳои хун ки кабутиҳо пайдо мешавад. мо муроҷиат мекунам, пас аз гирифтани ташхис мо бистарӣ карда мешавад. ҳамин шӯъбаи мо аз ҳамин кӯдакҳо 6 нафарашон такроран бистарӣ шуд, ҳолатҳои вазнин кардӣ, лекин аз ин ҳолатҳои вазнин мо баровардаем, беҳтар шудаам. ҳозир ба фавтият дар шӯъбаи мо нест, дар ваи мо нест. он касалоне ки он бемороне ки ҳастанд дар шӯъбаи мо тобат мекунанд, мо ёрдами худованд мерасонем. албатта ёрдами худованд мерасонем, лекин ки агар падару модари беморон дар ҳолатҳои вазнин, дар ҳолатҳои бениҳоят вазнин муроҷиат мекунанд, албатта вай вақта камтар мушкил мешавад. ҳам табобати бемор, ҳам ёрдами аввалини бемор барои кӯдакон мо бисёр нағз мешуд. дар ҳолатҳои аввала, дар ҳолате ки саршави беморӣ муроҷиат кунанд, бисёртар нағз мешуд. табобатам тез мешавад, натиҷае ки беҳбудии кӯдакам нағз мешавад. сабабҳои зиёд шудани бемориҳои хун дар байни кӯдакони то синни 18 соларо мутахассисон ба бемориҳои вирусӣ рабт медиҳанд. махсусан баъди сироятёбӣ ба бемории сироятии коронавирус шумораи наврасони гирифторшуда ба сафедхунӣ зиёд шудааст, зеро ин беморӣ ба лахташавии хун таъсири ҷиддии худро мегузорад ва боиси авҷ гирифтани бемории сафедхунӣ мегардад.
дар вилояти суғ барои пешгирӣ ва саривақт ошкор намудани бемориҳои хун ва махсусан сафедхунӣ чораҳои ҷиддӣ меандешанд. Мутахассисон ҳатто барои табобати саривақтӣ ҳуҷраи махсусро дар дохили шуъбаи бемориҳои хун таъсис доданд, ки он нисбатан ба беҳтар шудани вазъи саломатии бемор кӯмак мекунад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.